ҳар рӯзи шанбе субҳи барвақт дар майдончаи варзишии филиали донишгоҳи давлатии Москва дар Душанбе машқҳои пагоҳирӯзӣ миёни донишҷӯён мегузарад. ҳамчунин хонандагони литсеи филиали донишгоҳи давлатии Москва, ки дар шафати ҳамин донишгоҳ воқеъ аст, ба онҳо пайваст мешаванд. хеле зебо аст вақте миёни ошонаҳои баланди шаҳри Душанбе гулдухтарони зебо ва ҷавонҳои хушсалиқа саф кашида машқи бадан мекунанд. ин иқдоми раёсати донишгоҳ ва литсеи мазкур ҷиҳати ҷалби бештари донишҷӯёну хонандагон ба варзишу солимӣ аст, ки ҳар рӯзи шанбе дар майдончаи варзишии мазкур машқҳои пагоҳирӯзӣ гузаронида мешавад. Последний раз. Раз, два, три. боиси хурсандист ки имрӯз субҳи содиқ боз ҳар рӯзи шанбе бо ҳавои мусоид кормандон, донишҷӯён ва мактабачагон баромада машқи пагоҳирӯзӣ мегузаронанд. алахсус ман бо онҳо мегузаронам ва барои нерӯмандии солимии онҳо тамринҳои ҷолибу завқмандро пешниҳод мегардонам. боиси тазаккур аст, ки филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Васильевич Ломоносов дар шаҳри Душанбе бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 15 сол қабл 6 майи соли 2009 таъсис ёфтааст. имрӯз яке аз донишгоҳҳои бонуфузи Тоҷикистон ба ҳисоб рафта маркази илмӣ ва таълимии сатҳи байналмилалӣ маҳсуб мешавад. ҳамчунин аз 1 сентябри соли 2012 дар филиал аз рӯи равияи илмҳои табиӣ литсей амал мекунад ва он барномаҳои асосии таълимии таҳсилоти миёнаи умумии пурраро амалӣ менамояд, ки тибқи иҷозатномаи агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тайёрии иловагии хонандагонро аз фанҳои табиӣ ва риёзӣ ба роҳ мондааст. бо дар назардошти таъсири судманди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба сеҳатӣ, инчунин тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим миёни хонандагону донишҷӯён дар литсей ва ҳам донишгоҳ клуби варзишии нерӯфизо ташкил шудааст, ки дар доираи он хонандагону донишҷӯён дар вақтҳои берун аз дарсӣ ба намудҳои гуногуни варзиш машғул мешаванд. имрӯз дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе, яъне аз ҷониби раёсати филиали донишгоҳ пайваста корҳои амиқу дақиқ доир ба самти тарзи ҳаёти солим, яъне ба роҳ мондани варзиш, солимии кормандон, шогирдон, яъне мактаббачагон, донишҷӯён пайваста корҳои назаррас ба анҷом дода мешавад. алалхусус дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ҳамчун боз литсеи дохил аст, клуби варзишии нерӯфизо фаъолият мекунад, ки дар ин клуби варзишӣ масалан чун ки дар боло қайд кардем тамоми намудҳои варзишӣ амалӣ карда мешаванд, фаъол ҳастанд. масалан дар он ҷо мактаббачагон номнавис мешаванд, яъне мо боз интихоб мекунем варзишгарони не мактаббачагон, донишҷӯёни фаъолро, қавиро, албатта ки бевосита боз дар дигар мусобиқаҳои берун аз филиал, масалан берун аз донишгоҳу мактаб сафарбар намоем, ки онҳо рафта иштирок кунанд. албатта дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ аз клуби варзишии нерӯфизо, аз дастаҳои волейбол, баскетбол, шашка ва шоҳмот, яъне бозиҳои зеҳнӣ ва дигар варзишҳое ки имрӯз татбиқ карда мешаванд мо равона мекунем.
дар донишгоҳи мазкур аз ҳисоби духтарони факултаҳои гуногун дастаи волейбол таъсис дода шудааст, ки тибқи нақша чорабиниҳои варзишии донишгоҳ дар рӯзҳои махсус машқҳо ба роҳ монда мешаванд. барои рақобатҳои арзанда нишон додан дар мусобиқаҳои берун аз донишгоҳӣ аз ҷониби маъмурияти донишгоҳ тамоми шароитҳои лозима барои машқу тамрин дар ин навъи варзиш муҳайё гардидааст. У нас вот есть на кафедре 3 преподавателя по физической культуре и спорта. Это у нас Махмад Расулов, Саид Махмуд Бубоджон, и еще у нас Давлат Дилшод Разыхович и я. Конечно, вот Дилшод Далас мини-футбол идет в неделю 3 раза. Бубоджон Самумович у нас там волейбол ведет, там юноши. И вот я с девочками работаю. У нас в неделе тренировка проводится 3 раза в неделю. Вот у нас, например, волейбол идет понедельник, среда, суббота, а мальчики у нас идет вторник, четверг, пятница. Вот какие дни еще кроме них сотрудников. Конечно, все секционные занятия у нас после уроков. Это мы начинаем с 16:00 до 16, иногда бывает до 18 часов мы тут занимаемся, потому что это наша работа с удовольствием. У нас каждый год, когда у нас поступают на первом курсе студенты, у нас идет отбор, потому что у нас ежегодно каждый год проходит соревнования по волейболу по всех направлениях. И начинается с 1 по 4 курса, и мы будем, когда будем провести это самое соревнование по волейболу, по мини-футбол, из-за этого мы набираем себе команду, потому что у нас те, которые заканчивают, ходят, а к нам приходят новички, и мы с ними должны работать. У нас даже среди вот девочек есть, у меня кандидат мастера, это у меня есть девочка, 2-й курс, направление ГИМУ, Латипова Умеда, кандидат мастер спорта по волейболу. Есть девочка, которая у меня кандидат тоже есть, это у меня Пирназарова Камила, тоже хороший игрок, так что я ими горжусь, и на будущее, чтобы я хочу, чтобы побольше у нас вот так были девочки появились. дастаи бонувони донишгоҳ аз навъи варзиши волейбол яке аз дастаҳои пурқувват дар мусобиқаҳои байни донишгоҳӣ дар шаҳри Душанбе мебошад. ҳар сол дар мусобиқаҳои мавсимӣ дастаи мазкур иштироки фаъолона доранд ва дар ин самт дастовардҳои назаррасро низ соҳиб гардидаанд. Девочки с удовольствием приходят на эту секцию по волейболу. Вот за 15 лет наши девочки по волейболу в прошлом году городские заняли 3-е место. Это, конечно, нам очень, как сказать, приятно сказать, и наше руководство тоже нас это одобрили. Мы очень хорошо, и в дальнейшем мы хотим заниматься, вот республиканские соревнования по волейболу, хотим 1-е место, когда что 1-е место, это надо очень трудно, опорно работать. бо шавқу рағбати зиёд машғули бозӣ будани ин гурӯҳи хонандагон гувоҳи он аст, ки баскетбол дар литсеи мазкур яке аз варзишҳои дӯстдоштанӣ ва рушдкарда мебошад. хонандагон мегӯянд на танҳо ба баскетбол, балки ба тамоми намудҳои варзиш таваҷҷӯҳи хоса доранду аз доштани чунин шароитҳои хуби варзишӣ қаноатманд ва хеле хушҳол ҳастанд. Обычно мы занимаемся баскетболом, волейболом, иногда даже футболом занимаемся. Иногда просто ходим и качаемся на турниках или на брусьях, разных оборудованиях. В лицее МГУ, да, мне все нравится, все оборудование есть, уроки очень интересные, и также мне нравится находиться в этом месте. халқи тоҷик аз азал хиради бузурги варзишгариро дора буда, табиатан варзишгар аст. бо сарфарозӣ бояд зикр кард, ки аз ғамхориҳое, ки ба соҳаи варзиш зоҳир мегардад, мо хонандагони литсей бархурдор ҳастем.
дар литсеи филиали донишгоҳи давлатии Москва дар шаҳри Душанбе бо мақсади боз ҳам бештар ба варзиш машғул шудани хонандагон толори варзишӣ барҳавоеро бо тамоми шароитҳояш ба истифода доданд. ин аз ҳадафҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе дар доираи супоришҳои хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. ин ғамхориҳо моро водор месозанд ки боз ҳам бештар ба варзиш машғул шавем, дар мусобиқаҳои варзишии сатҳи ҷумҳурӣ ва берун аз он фаъолона иштирок кунем ва дастовардҳои зиёдеро ноил гардем. наворҳо далели он аст ки дар ин майдончаи варзишӣ барои шавқовару мақсаднок ҷараён гирифтани дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва маҳфилҳои варзишӣ шароитҳои хубу мусоид фароҳам оварда шудаанд. мушкилии хоса дар ин самт набудани толори варзишӣ барои тамрин дар фасли зимистон аст, вале ин наметавонад хонандагонро аз дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ маҳрум намояд. У нас занятия проходят 2 раза в неделю, а иногда даже 3 раза в неделю. Занятия у нас очень интересные, ведь мы проводим совместно, и иногда у нас бывают сплоченные группы, иногда у нас 2 класса проводят в одном уроке. И мы очень часто веселимся, играем, у нас есть все оборудование, и наш лицей очень хорошо оформлен. И нам удобно с нашими одноклассниками, очень приятно здесь находиться, играть и веселиться. Ведь самая лучшая пора – это школьное время. Когда неясная погода или идет дождь или снег, мы проводим обычно в классе. Играем в шахматы, шашки там или в настольный теннис. Иногда учитель вместо этого объясняет нам технику безопасности в стадионе. чуноне гуфтем, дар дохили бино барои дар фасли сармо ҷараён гирифтани дарси тарбияи ҷисмонӣ ва маҳфилҳои варзишӣ толори варзишӣ вуҷуд надорад. аммо дар чунин мавридҳо хонандагон ва донишҷӯён ба шашкаву шоҳмот ва тенниси рӯи миз машғул мешаванд. дар ин баробар аз ин навъи варзишҳо низ маҳфилҳо ташкил шудааст. дарсҳои тарбияи ҷисмонии донишҷӯёни филиали донишгоҳи давлатии Москва дар Душанбе аз 4 семестр иборат аст, яъне онҳо давоми 2 соли хониш дарси тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, инчунин дарсҳои элективӣ мегузаранд. дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар худи филиал аз 4 семестр иборат аст, ки ин дар курсҳои 1 ва курсҳои 2 дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ва инчунин дарсҳои элективӣ баргузор мегардад. фарқияти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ин дар семестри якум аст. дар семестри дуюм, сеюм, чорум аллакай дарсҳои элективӣ баргузор мегардад, ки ин интихоби худи донишҷӯ аст, ки аз аввали сол ба худ намудро интихоб мекунад, ба мисли волейбол, футболи хурд ва дигар намудҳое ки ба ӯ хос аст. дар баробари ин дар вақти супоридани масалан санҷиш, онҳо ҳам аз таърихи он намуд, ҳам аз қоидаи он намуд ва бозии он намуд, ҳамун намуди варзишӣ, ӯ санҷиш месупорад. баъд аз ин ба ин донишҷӯён масалан баҳои санҷишӣ гузошта мешавад. дар донишгоҳи мазкур аз ҳисоби ҷавонони лаёқатманд ва хонандагони литсей ҳамчунин як дастаи футболи хурд ташкил шудааст, ки ҳамарӯза машқу тамринҳоро дар майдончаи бо тамоми шароитҳо ҷавобгӯ ба роҳ мемонанд. дастаи футболи хурди ин даргоҳ ҳамасола дар мусобиқаҳои ноҳиявии байни донишгоҳҳо ва мусобиқаҳои шаҳрӣ иштироки фаъолона меварзанд.
умуман дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Васильевич Ломоносов дар шаҳри Душанбе дар асоси тақвими тасдиқшуда тақвими чорабиниҳои оммавии варзишӣ дар худи дохили филиал ва дар саросари мамлакат оиди намудҳои мухталиф мусобиқатҳо баргузор мегарданд ки ин дар як сол на кам аз 12 мусобиқаҳои варзишӣ дар худи дохили филиал баргузор мегардад. ин ба мо имкон медиҳад ки ҳайати тими мунтахаби филиалро оиди намудҳои мухталифи варзишӣ ба мисли мини футбол, футболи калон, волейбол мардону занон, шашка, шоҳмот, тенниси рӯи миз ҳайати тими мунтахабро ташкил намоем барои иштирок бо дигар тимҳои беруна. то имрӯз дар хазинаи дастовардҳои варзишии донишгоҳ шумораи зиёди ҷом ва медалу ифтихорномаҳоро дидан мумкин аст. махсусан соли гузашта дастаи футболи хурди онҳо дар мусобиқаи шаҳрии байни донишгоҳҳо мақоми дуюмро ишғол карданд ва дар мусобиқаи ноҳиявии байни донишгоҳҳо ҷойи сеюмро моли худ намуданд. инчунин як қатор донишҷӯёну ва хонандагони литсеи мо дар ҳайати тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон шомил ҳастанд. оиди намудҳои тирпаронӣ, камонварӣ, мини футбол, волейбол, тайквандо, кикбоксинг ки оиди дар ин намудҳои варзишӣ донишҷӯёну хонандагони литсеи мо дар чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионатҳои осиё, мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, чемпионати ҷумҳурӣ, ҷоми ҷумҳурӣ иштирок менамоянд. дар баробари мушарраф гардидан ё ки мушарраф гардидан ба натиҷаҳои назаррас аз тарафи роҳбарияти филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Васильевич Ломоносов дар шаҳри Душанбе, яъне тӯҳфаҳои маблағӣ ҷудо карда мешавад барои дастгирӣ намудани худи варзишгарон ва инчунин сарбаланд намудани онҳо. дар таҳхонаи бинои донишгоҳ барои ҳайати омӯзгорону профессорон толори варзишӣ барои варзиши бадансозӣ ё худ фитнес фаъолият мекунад. чанде пеш аз ҷониби сарпарастон толори мазкур аз нав таъмир карда шуд ва бо таҷҳизоти наву замонавӣ таъмин гардид. омӯзгорони донишгоҳ дар ин толор фориғ аз дарсҳо бемамоният имкони машғул шудан ба варзишро доранд. ва имрӯз хурсандиовар аст ки боз кушодашавӣ толори хурди бадансозии филиали донишгоҳи давлатии Москва аст ки боз барои донишҷӯён, устодон, кормандон, мактабачагон як шароити хуб фароҳам оварда шудааст ки онҳо будани худро солиму мардуму зебу нигоҳ доранд. хеле ки шумо шоҳидӣ доред, имрӯз дар мо зали тренажёрӣ барои толори тренажёрӣ мана аз ҳамаи масалан таҷҳизотҳо
машғале ки шумо дида истодааст ташкил карда шуданд ва коркунони коргарон ва ҳайати профессорону устодон дар ин ҷо метавонанд тамрин намоянд. ҳафта тақсим шудагӣ аст. рӯзҳои душанбе, чоршанбе, ҷумъа рӯзҳои мардон, рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе, шанбе ин рӯзҳои занони коргарон ва устодон. барои ҳамин дар ин ҷо боз барномаҳои машқӣ аст. мувофиқи он кӯшиш мекунанд ки дар баробари солим будани худи донишҷӯён устодонам бояд ҳама вақт ҳам солим бошанд, ҳам як бо рӯи болида бо як қуввату дармони хуб дарсҳои худро дар чи аудиторияҳо, чи дар майдонҳои варзишӣ ёки чи дар берун дарсҳои худро озодона ва хуб баргузор карда тавонанд. тамринҳо ин таҳти назорат ва ҳамун барномаи тасдиқшуда аз тарафи роҳбарияти филиал аст. таҳти назорати кафедраи иҷтимоӣ ва гуманитарии филиал ва инчунин мураббиён ҳастанд ба мисли Тимур Ризақулов, ба монанди Дилшод Разоқович Давлатов, ба оиди волейбол бошад Тайғуншоева Амалбегим ва камина Муҳаммадрасулов Бобоҷон тамринҳо баргузор карда мешаванд. дар маҷмӯъ метавон гуфт ки филиали литсей ва донишгоҳи давлатии Москва дар шаҳри Душанбе ба рушди варзишу солимӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намудааст. дар баробари он дар худи филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Васильевич Ломоносов дар шаҳри Душанбе боз як клуби варзишӣ ҳам ташкил шудааст ки соли дуюм аст. оҳиста оҳиста рӯҳ ба беҳбудӣ оварда истодааст ва ҳайати он тимҳое ки мо тими мунтахабе ки оиди филиал мо интихоб менамоем аз ҳисоби якум то сеюм ҷой ғолиб мешаванд дар мусобиқаҳои дохилӣ ба ҳайати клуб ворид карда мешаванд ва аз тарафи роҳбарияти филиал таҷҳизотҳои варзишӣ, либосҳои варзишӣ, инчунин омодагӣ барои варзиш таъмин мегарданд. мавҷуд будани шароиту имкониятҳои хуби варзишӣ ва на танҳо дар доираи дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ, инчунин дар доираи маҳфилҳои гуногун ва сершумори варзишӣ ба таври иловагӣ ба машқу тамрин машғул будани хонандагону донишҷӯён, инчунин дастовардҳои варзишию ҳатто барои омӯзгорон сохта ба истифода додани толори фитнес далели рӯшани гуфтаҳои болост. шароити варзишӣ махсусан муассисаи таҳсилоти олии кишвар бахусус филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе бисёр дар сатҳи баланд баргузор шудааст. чуне ки мебинед майдончаи варзишӣ умумӣ аст, яъне комплексни майдонча ба истилоҳ бароҳ монда шудааст. дар ин майдончаи варзишӣ ҳам баскетбол, ҳам волейбол ва ҳам футболи хурд бароҳ монда шудааст ва варзишгарон, яъне донишҷӯён, мактабачагон омада бо ана ҳамун реҷаи гузоштаи худ омада ба варзиш машғул мешаванд, бо барномаҳои худ масалан бадани худро солиму нерӯманд нигоҳ медорад. ва боз дар дохили донишгоҳ, литсей, чӣ тавре ки қайд кардем, толори хурди варзишӣ бадансозӣ аз нав таъмир шуд. алалхусус ин вобаста ба таъмир шуд ва раёсати филиали донишгоҳи давлатии Москва таваҷҷӯҳи хоса дорад барои татбиқи ана ҳамин масъалаҳои муҳими варзишӣ дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ва литсей. дар барномаи баъдӣ моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем. падруд.